Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни даҳум рақами рейтинг Мовсар Евлоев бо рекорди 16-0 ва 11-ум рақами рейтинг Брайс Митчелл бо рекорди 15-1 рӯзи 8 май дар турнири UFC 288. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем, ки навор ба шумо писанд меояд. UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни ним сабук Макс Холлоуэй ва Арнолд Аллен вохӯрданд ва онҳо як муҳорибаи хеле шавқовар ташкил карданд, ки тамоми панҷ раунд идома дода. Дар натиҷа Макс Холлоуэй бо қарори ҳамаи доварҳо ғалаба ба даст овард ва баъди муҳориба гуфт, ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. Аз байни ҷангварони калонсол Корейский Зомби ягона шахсе ҳаст, ки ман бо ӯ ҷангидагӣ нестум. Фикр мекунам, ки ин муҳориба ба ман писанд меояд. Ин муҳорибаро метавонанд, ки дар Австралия ташкил кунанд. Дар Австралия бояд, ки турнир баргузор гардад, аммо мо намедонем, ки кай ин турнирро ташкил мекунанд. Агар ки Корейский Зомби ин муҳорибаро хоҳад, пас боварӣ дорам, ки ба ӯ чунин муҳорибаро медиҳанд. Ман бо ӯ қувваозмоӣ кардан мехоҳам. Ӯ яке аз он шахсоне ҳаст, ки ман муҳорибаҳояшро тамошо мекардам, вақте ки ҷавон будам, гуфтааст Холлоуэй. Хотиррасон мекунем, ки Макс Холлоуэй аз соли 2014 дар вазни ним сабук танҳо дар муҳориба зидди Александр Волкановский шикаст хӯрдааст. Аз соли 2014 то имрӯз ба ғайр аз чемпион Александр Волкановский ҳоло ягон ҷангвари вазни ним сабук Макс Холлоуэйро шикаст додагӣ нест. Дар се муҳориба зидди Волкановский Макс бо қарори доварҳо шикаст хӯрдааст. Дӯстон, шумо чорум муҳорибаи онҳоро дидан мехостен ё не? Чӣ гуна ки аз наворҳои гузашта медонед, Чарлз Оливера осеб гирифт ва муҳорибаи ӯ зидди Бенил Дарюш рӯзи 6 май барҳам хӯрд ва ташкилоти UFC гуфтанд, ки муҳорибаи онҳоро ба дигар саҳна мекӯчонанд. Шаби гузашта худи Бенил Дарюш хабар дод, ки саҳнаи нави муҳорибаи онҳо рӯзи 10 июн аст. Ҳамчунин Дарюш гуфт, ки агар ин дафъа муҳорибаи онҳо барҳам хӯрад, пас ӯ муҳорибаи унвонӣ талаб мекунад. Онҳо гуфтанд, ки муҳорибаро рӯзи 10 июн таъин мекунанд, аммо ба ман ҳоло ҳам шартнома додагӣ нестанд. Аз ҳамин сабаб ман ба ин чиз боварӣ надорам, аммо ин чизе ҳаст, ки онҳо ба ман гуфтанд. Ман ба онҳо гуфтам, ки агар ӯ боз як маротиба дигар аз муҳориба даст кашад, пас ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳед ва онҳо гуфтанд, ки ҳамаи кор маҳз ҳамин гуна мешавад, гуфтааст Дарюш. Хотиррасон мекунем, ки аллакай ин дуюм маротиба аст, ки аз сабаби гирифтани осеби Чарлз Оливера ин муҳорибаро ба дигар саҳна кӯчонида истодаанд ва агар ки ин дафъа Оливера осеб гирад, пас UFC бояд, ки ба Дарюш муҳорибаи унвонӣ зидди чемпион Ислам Махачев диҳанд, чунки Бенил Дарюш дар ҳақиқат сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Ба фикри шумо чӣ, дӯстон? Метавонед фикрҳоятонро дар комментария нависед. Мо боша мегузарем ба дигар хабар. Президенти UFC Дана Уайт шаби гузашта хабар дод, ки чемпиони вазни миёна Исраил Адесаня аз онҳо муҳориба талаб карда истодааст. Адесаня бо зангҳои телефонии худ маро ва коргарони моро ба дод овардааст. Ӯ беист занг зада пурсида истодааст, ки муҳорибаи навбатии ман кай баргузор мегардад. Ман боз ҷангидан мехоҳам ва ана ҳамин феъли Адесаня ба ман писанд аст. Исраил Адесаня беист ҷангидан мехоҳад доимо ва омода аст, ки зидди любой ҷангвар ба муҳориба барояд. Ҳозир мо оиди муҳорибаи навбатии ӯ кор карда истодаем ва умедворем, ки ба наздикӣ ӯ муҳориба мегузаронад. Шояд, ки то охирҳои тобистон мо боз муҳорибаи ӯро мебинем. Ҳозираш да намедонам, ки рақиби ӯ кӣ мешавад, вагарна ба шумо хабар медодум, гуфтааст Вайт. Хотиррасон мекунем, ки Исраил Адесаня рӯзи 8 апрел дар дуюм раунд Алекс Перейраро бо тариқи нокаут шикаст дода, камарбанди худро баргардонда буд ва чӣ гуна ки мебинем, ӯ ҳарчи зудтар боз ба октагон баромадан мехоҳад. Ба фикри шумо, рақиби навбатии Исраил Адесаня кӣ шуда метавонад? Фикротонро нависен, дар канали мо ҳатман обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.